ассалому алайкум. имрӯз доир ба якчанд бизнес маълумот медиҳем ки дар шароити хона мутааллиқ аст. қабл аз шурӯъ намудани мавзӯи мазкур аз шумо хоҳиш мекунам ки ба навор лайк гузоред ва обуна шавед то аз наворҳои баъдии мо огоҳ бошед. хотиррасон менамоям ки бештари мардум пул доранд аммо идея надоранд ё пул надоранд идея доранд. анакнун мо мехоҳем ки чӣ хел бепул пул кор кард барои амалӣ гардонидани бизнеси ояндае ки нақша доред. аввалан маълумоти мо доир ба фазои маҷозӣ, аниқтараш пул кор кардан дар интернет мебошад. фаромӯш набояд кард ки мувофиқи нишондоди яъне ки статистикаи сомонаи вебкенайп дар ҳоли ҳозир истифодабарандагони интернет дар ҷаҳон 511 миллиард нафар мебошад. дар худи федератсияи Россия бошад 118 миллион нафар истифодабарандагони интернет аст ва дар ватани азизамон Тоҷикистон 3 миллион нафар истифодабаранда аст. мақсади овардани маълумотҳои зерин аз он иборат аст ки мо бояд тавонем тавассути интернет пул ба даст биёрем. якчанд роҳҳо аст ва танҳо бо даркият ва амал кардан бо мақсади худ мерасед. ҳамчунин ягон нав хизматрасонӣ тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ ба мисли Инстаграм, фейсбук, ютуб ва ғайра. мо метавонем тавассути ин шабакаҳо маҳсулоти худро ба фурӯш барорем. мисол, шумо бо ягон ширкат шартнома мекунед ки агар ман маҳсулоти шуморо фурӯшам, шумо аз он маҳсулот фоизи муайян ба мо пардохт мекунед ё ин ки тавассути таблиғот яъне реклама маблағ ба даст меоред. инчунин шумо метавонед дар сомонаҳои иҷтимоӣ ба омӯзиши ягон чиз аз қабили омӯзонидани забонҳо, омӯзиши хондан ба кӯдакони хурдсол, омӯзиши пухтупаз, омӯзиши духтан ба мисли шапкаву наскӣ ва дигар чизҳои лозимае ки барои яъне ки мардум ба он талабот доранд. дуюм, шумо метавонед дар хона аз парвариши растаниҳои фоидаовар пул кор кунед. масалан, шумо метавонед аз парвариши гулҳои рангоранг, инчунин парвариши ниҳоли помидор, болгар, қаламфур ба мисли инҳо. аз ҳама муҳим, мо ҳозир идеяи олиро ба шумо пешкаш мекунем. шумо бо оддитарин чиз метавонед пул кор кунед. масалан, аз донаки лимӯ. аввалан ба шумо барои пули хуб кор кардан 1000 донаи лимӯро ҷамъоварӣ кардан лозим аст, ё аз ин зиёд ё аз ин кам, вобаста ба қудрат ба тавоноӣ. аз ҳама роҳи осони ҷамъоварӣ ин аст ки шумо ба ягон гармхона меравед, аз нигоҳубинкунандаи он хоҳиш мекунед ки ба мо донак лозим аст. албатта ман боварӣ дорам ки хоҳиши шуморо рад намекунад. хулоса, агар мо донак ҳам надошта бошем, худи лимонро гирифта бо якчанд қисм тақсим мекунем ва аз даруни лимон донакҳоро ҷудо мекунем. ҳамаи донакҳоро ҷамъоварӣ карда, онҳо бояд дар назар дошт ки онҳо дорои махсус пӯслох ҳастанд. ҳамон пӯслохи донакҳоро мо бо дастони худ ҷудо мекунем ва донакҳоро ҷамъоварӣ карда, пас аз пӯслох ҷудо кардан, онҳоро дар ягон коғаз ба мисли салфетка ҳам бошад, яъне ки мешавад дар он салфеткаи коғазин, дар он каме об мепошем ва баъдан донакҳоро дар он мемонем ва онро бо ҳамон салфеткаи коғазин онро мепӯшонем дар ягон чизи ҳавоногузар ба мисли салафан ё ин ки зарфҳои пластикӣ ё ин ки зарфҳои шишакӣ ба истлоҳ банка, дар онҳо ҷой мегиронем вадаҳони онро яъне ки сарпӯши онро мепӯшонем ва пас аз як ҳафта донакҳоро мегирем ва мебинем ки аллакай онҳо неш задаанд. онҳоро дар ягон қуттӣ ки аз хоки ғизонок бошад боз беҳтар аст, дар он мешинонем ва зуд об медиҳем то баромадан. вақте ки баромад, боз ҳам об додан мегирем, об доданро давом медиҳем. ман худам чунин таҷрибаро кардам. донаки лимӯ хуб баромад. донакҳо ҳамааш намебарояд, ин аз таҷриба маълум аст. агар аз 1000 донак 500 то ҳам ниҳол шавад, ин хеле олӣ аст. ман аз як рафиқам пурсидам ки як ниҳоли лимӯ чанд сомон аст. ӯ гуфт ки ман ба наздикӣ харидам, баландиаш тақрибан 40 сантиметр буд, бо арзишаш 50 сомонӣ харидорӣ кардам. анакнун ҳисоб мекунем, ниҳоли лимӯро бо арзиши 50 не ба ҳисоби миёна 30 сомонӣ мегирем. агар 500 ниҳол лимони худро мо ба фурӯш гузорем бо арзиши 30 сомонӣ, дар маҷмӯъ мебинем 15000 сомонӣ мешавад. ҳадди аққал мо 30 сомонӣ ҳам натавонем, 20 сомонӣ агар фурӯшем 10000 сомонӣ мешавад.
با اصل گفتن دهان شیرین نمی شود. باید عمل کرد. قبل از شروع کار شما باید از 20 متخصص معلومات گیرید. باقی سربلند و موفق باشید. وقت را ثمرناک استفاده برید.